салому алайкум дӯстон ва муҳоҷирони муҳтарам, ҳамватанони гиромии ман. Як лаҳза мехоҳам диққат карда бошед. Дар рӯзҳои баҳорӣ умедвор ҳастам ки ҳамаи шумо хубу бардаму сиҳату саломат ҳастед. ҳар он шахсе ки ватанро ёд кард, сурудҳои кӯҳистониро ёд кард, аз ватан, аз бӯи ватан, аз кӯҳсор, аз об, аз хоки ватан пазмон шуд. Мехоҳам гӯям ки бахшида ба 23 май рӯзи ҷавонон, дар рӯзи 22 май дар шаҳри Екатеринбург консерти яке аз овозхонҳои шинохтаи водии Зарафшон, ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷавону умедбахш, дӯсти азизи мо, шахси бисёр ҳам боодобу ботамкин, хоксору ҳалим, хатбкардаи донишгоҳи санъати ба номи устод Мирзо Турсунзода ва ҳоло бошад овозхони қасри фарҳанги ноҳияи айнӣ, иштирокчии чандин озмунҳои ҷумҳуриявӣ, яъне Тоҷикистон ватани азизи ман ва озмунҳои сарбози ватан ва дорандаи як қатор дипломҳои дараҷаи як ва чандин сипосномаҳо ва ифтихорномаҳои раиси ноҳия ва раиси вилоят сазовор ҳам низ гардидааст ва ҳоло мехоҳад бо таклифи дӯстони азиз ва мухлисони гиромиқадраш бори нахуст дар шаҳри Екатеринбург дар ғарибӣ мехоҳад ки консерти аввалини худро баргузор карда бошад. Бародарони азиз, ҳар касе ки ватанро пазмон шуд, ёд кард, мехоҳад ки аз сурудҳои ширадори тоҷикӣ бохабар бошад, мана марҳамат кунед ба консерти бародари азизу қадрдон Бобоҷон Ҷелматов аз ноҳияи айнӣ, аз деҳаи Дардар ҳастам. Мо чандин сади сол аст ки бо ин бародар дӯстиву рафоқат дорем. Бениҳоят як овозхони хуб ҳастанд. ҳатман боварии комил дорам ки консерташон ба шумо маъқул, шинам ва хотирмон хоҳад буд. ҳатман иштирок кунед. суроғаи консерт: шаҳри Екатеринбург, Юго-Западный район, улица Бардина 28, кафе Балитон. Марҳамат ҳамдиёрони азиз, шитобед, то дер намонед. Сана 22 май, соати баргузор 6:00. дар консерт дур навозандаи чирадаст ва як барандаи маҳбуб ва як камераи замонавӣ бо формати Full HD ва як раққосаи хушхирон ва боз чандин сарояндаҳо меоянд, то ки ба рубоиётҳои зарафшонӣ хотири ҳамаи шумои муҳоҷиронро шод намоянд. Боқӣ худованд нигаҳбони ҳамаи мо бо шумо бошад. Саломат бошед. аз номи мо ҳатман ба бобоҷони азиз саломи гарму ҷӯшонро расонида бошед. аз бобоҷон низ хоҳиш дорам ки ба мухлисони азизу гиромӣ, ҳамватанони гиромӣ аз номи мо дар ҳамин консерт саломи моро расонида бошанд. маълумоти бештарро метавонед дар анҳамин рақамҳое ки дар зери экранҳо навишта шудааст гирифта бошед. панотон ба худо, тансиҳативу хонаободӣ насибатон. در کوچ تنهایی فریادی خدا نالی ای دوست عزیز بدان هیچ آدمی بیغم نیست ای دوست عزیز بدان هیچ آدمی بیغم نیست بر پنجه دست بینگر پنج انگوش برابر نیست